Малика Саидова, ҳунарманди маъруфи тоҷик, чанд рӯз пеш аз зиёрати хонаи Худо Маккаи Мукаррама баргаштааст ва дар маросиму маъракаҳои таҷлили соли нави масеҳӣ ширкат нахоҳад кард. Малика ба унвони ҳоҷихонум мушарраф шудааст ва дар манзилаш низ бо таъсиси маъракаи хосе аз соли нави масеҳӣ истиқбол нахоҳад гирифт. Дар ин рӯзҳо саргарми истиқболи меҳмононе ҳаст, ки ба зиёрати ӯ меоянд. Баъдан то 40 рӯз бояд ҳамин маросима иҷро кунӣ, мувофиқи ҳамон рафтану омадане, ки мисол аз он тараф омадӣ, ва ҳама метавонанд, ки ба ҳамон хотир зиёрат кунанд. Мо инро ба ҷо овардастем, хотире ки модару падари ман ҳамин сол ҳаҷи акбарӣ рафта буданд. Ҳамин муддати 4-5 сол гузашт ва ман тавонистам, бо дар ҳамин сол муяссар ба ман гашт. Пас аз анҷоми ҳаҷи акбар ва зиёрати муқаддасоти ислом, нақшаҳои баъдии хонум Малика дар бахши ҳунармандӣ ҳанӯз мушаххас нест. Вале дар 2 моҳи қабл аз зиёрати хонаи Худо дар барномаҳои сарояндагии ӯ суруде бо мазмуни мазҳабӣ рӯи кор омада буд. Бовар кунӣ, ҳозир омода нестам ва фикр карда истодам то як муддати муайян, то ба худ омадан, ва фикр мекунам, ки баъдан бо устодон бо як маслиҳат кардан ва баъдан сари як мақсад меоем. Фикр мекунам, ки муддати ман ҳозир дар фикру хаёлам, ки бо чӣ дастовезе ки тавонам бо мухлисон рӯбарӯ шавам, ё ки метавонам ё не, ин ҳамаш бо розигии Худованд аст. Пас аз суҳбат бо Малика Саидова, маҷаллаи «Як рӯз бо шумо» тасмим гирифт меҳмони ҳунарманди дигари шинохтаи тоҷик, ҳаҷвнигор Бахтиёр Раҳимов, маъруф бо исми Ғарибшо шавад. Салом алейкум. Салом алейкум. Соли навтон муборак шавад. Раҳмат, шумода муборак шавад. Дароз шумо ва файзу баракат хонаи шумо. Ташаккур, ташаккур. Акай Бахтиёр, моро хеле интизор кардем ва фикрам, ки тарс ки мо зиёд мехӯрем, хонатон даъват накардем. Не, ман ин барномаи шумо огоҳӣ надоштам. Ман дар хидмати мардум будам. Шумо чӣ хидмат кунам ман бояд? Моро мехостем як хонатон равем суҳбат кунем. Хонаи ман? Бале. Марҳамат, нури ида тоҷи сар барои ман марҳамат метунед. Ҳамин мехонатон? Хонаи ман ҳамин. Барои чӣ хонаи шумо? Бародари азиз, мебахшед, накун ман як чӣ гап мезанам, ҳар кас ба нагӯяд, майлаш ме. Ман иҷоранишинам. Хоб, ҳоло барои мо хона сохта истодан, ҳеҷ не ки ҳавай буд шавад ҳамон бино. Аз ҳамин хотир хонаи ман ҳамин, ман шабу рӯз дар ҳамин мошин хоб мекунам, дар ҳамин мехезам, боз дар ҳамин ҷа мерам, либосҳоро иваз мекунам, боз дар хидмати мардум. Хонаи ман ҳаминҷа. Марҳамат, агар дилатон кашад, ҳаминҷа. Хурдакак бошад, лекин дарунаш монанд дили ман васеъ. Ҳама мо мехӯрем. Тамоми шодиву хурсандии, ғаму ғурбатро қабул мекунад. Ҳарчанд ин як ҳазл буд, аммо то ҳадди воқеият низ дошт, зеро воқеан Бахтиёр манзили хусусии худро дар Душанбе надорад. Тамоми сафарҳои ҳунарии ӯ аз тариқи ҳамин мошин сурат гирифта, ки баъзан то 2 моҳ дар манотиқи Тоҷикистон идома доштааст. Акнун сола хубию нохубиша аз ҳамин аллака шароити ман фаҳмида мумкинам. Шояд барои баъзе нафарҳо, барои баъзе шахсҳо воқеан ҳам соли хуб бошад, соли нек бошад. Лекин барои ман ягон дигаргунӣ, ягон тағйирот дар ин соли гузашта, соли гов, ман ягон чиз ҳис накардам. Лекин аз як чиз шукрона мекунам аз даргоҳи Худованд, ки тану ҷонам сиҳат аст, хонадонам тинҷӣ, амонӣ, азоб намекашем, гурусна нестем, сарпаноҳ ҳам дорем. Дар 8 моҳи ахири соли 2009 гурӯҳи Ғарибшо тақрибан сабти телевизионӣ надоштааст, ҳарчанд сафарҳои ҳунарияш дар манотиқи кишвар хеле зиёд буданд. Дар соли 2009 сафари ҳунарӣ доштам ба вилояти Суғд, ки дар муддати 2 моҳ 233 вохӯрӣ доштам. Бахтиёр ва ё Ғарибшо ва аъзои дигари гурӯҳаш ба хотири ҷуброн тасмим гирифтаанд дар маросимҳои зиёди таҷлили соли нави масеҳӣ ширкат кунанд ва наворҳои тозаи телевизиониро сабт кунанд. Аз ин рӯ фурсати зиёди пазироии маҷаллаи «Як рӯз бо шумо» дар манзили ба истилоҳ равонашонро надоштанд. Хуш омадетон. Тез фуроетон. Мерам, суҳбат карда мешин, фуроетон тез. Майлаш. Вақт надорам, ман мерам. Шафиёр, ана бо Шафиёра ковак кунам. Вой дод. Ҳай, паноҳатон ба Худо, солатон муборак шавад.